салом дӯстон, ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад дар канали Dom TJ ва бо шумо ман Шаҳром ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 5 та хонаи фурӯшӣ мегардад аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. Чӣ гуна хонаҳо дар имрӯза навормон мешаванд, ҳозир ба шумо мегӯем. Квартираҳои фурӯшӣ бо нархҳои дастрас ай котлован, ай новостройка, инчунин ду хонага байни автовокзал ва Правсоюз бо таъмири бениҳоят зебо дар доми Пайкар, ду хонага дар ватанасос бо нархи ҳамагӣ 405 000 сомонӣ, ҳавлии фурӯшӣ дар Навобод байни Қараболо ва Каленин ва ҳавлии фурӯшӣ бениҳоят калон ва зебо дар Гипразем, шаҳри Душанбе. ҳамаи ҳамин хонаҳои фурӯшии гуфтагиамон дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд бо рақамҳои соҳибошон. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. боз такрор мекунем, ин рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед танҳо барои реклама мебошанд. Ин рақамҳои соҳиби хонаҳо нест. рақамҳои соҳиби хонаҳоро қадри худи хонаҳо ҳозир якта ба якта пешкаши шумо мекунем. бисёри бад гап намезанем, рафтем. аввал сар мекунем аз хонаҳои фурӯшӣ бо нархҳои дастрас дар ноҳияи Рӯдакӣ, баъд аз он мегузарем ба дигар хонаҳо. бо диққат гӯш кунед дӯстони гиромӣ. квартираҳои фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор доранд. Пеши Парчам ва мактаби деҳутӣ айни замон сохтмони бино рафта истодааст. дӯстони азиз, бино бояд аз 14 ошёна иборат шаваду айни замон сохтмон дар 4 ошёна қарор дорад. чӣ гуна хонаҳо ҳастанд дӯстони азиз? 1, 2 ва 3 хонагаҳо бо масоҳатҳои 46, 56, 63, 72 ва 80 метри квадратӣ. нархи 1 метри квадратӣ $400 мебошад. дӯстони гиромӣ, боз такрор мекунем, бино дар маркази ноҳияи Рӯдакӣ қарор аст. дӯстони азиз, пеши Парчам марказ мебошад, бениҳоят минтақаи хуб. аз чӣ сабаб? аз сабабе ки дар наздаш мактаб аст, дар наздаш бозор, масҷид, боғча, райкалон, хулас минтақаи бениҳоят хуб аст. дӯстони азиз, рақамон барои тамос дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ҳар ду рақамҳо WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз, квартираҳои фурӯшӣ бо нархҳои дастрас дар ноҳияи Рӯдакӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе байни автовокзал ва Правсоюзда ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, доми супермаркети Пайкар аст. ду хонага бо масоҳати 64 метри квадратӣ дар 13 ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 14 ошёна иборат мебошад. хона қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархаш бошад $825 000 сомонӣ, $75,000. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони гиромӣ, рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар назди чорраҳаи ватанасос. дӯстони гиромӣ, камтар болотар аз донишгоҳи аграрӣ. ду хонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар 14 ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 17 ошёна иборат мебошад. дӯстони азиз, хона чӣ хеле ки мебинед коробка аст, яъне бе таъмир аст. нархаш $405,000 сомонӣ. фавран срочна фурӯхта мешавад. дӯстони гиромӣ, хона дар минтақаи ҳам беҳтарин ҷойгир аст ва ҳам дар доми беҳтарин ҷойгир аст, чунки ин маҷмаи истиқоматии калонро яке аз беҳтарин ширкатҳои сохтмонии шаҳр сохта истодааст. дӯстони азиз, барои ҳамин бениҳоят варианти хуб аст. марҳамат аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. худи бино дар назди роҳ ҷойгир аст. марҳамат дӯстони азиз, чӣ саволе ки доред занг занед, пурсон шавед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Навобод, ноҳияи Сино мебошад. дӯстони азиз, байни Қараболо ва Каленин, назди масҷиди нав, масҷиди калонтарин. ҳавлӣ иборат аз 1,8 сотиқ замин ва 3 дар хона мебошад. дӯстони гиромӣ,
нархаш 670 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷей. Барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд. ва тамошобинони гиромӣ, хотир расон мекунем ки ҳавли нав ба даст таъмир мебошад. таъмираш нав аст ва ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. якум одаме ки дар ин ҳавлӣ зиндагӣ мекунад, ин харидор мешавад. дӯстони азиз, ва дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир мебошад. наздикии раи калон аст. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. марҳамат дӯстони азиз, байни қараболо ва калинин назди масҷиди нав ва донишгоҳи миллӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар маҳаллаи Обчакорон ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, аниқтараш гӯем минтақаи Гипразем аст. аз заправкаи тоҷирон, аз ҷои каничкаи маршрутка ва автобусҳо ба тарафи маҳаллаи Пахтакор меравем. дар ҳамин минтақа ҷойгир аст. на он қадар дур мебошад аз ҳамин каничка. ҳавлӣ иборат аз 5 сотиқ замин мебошад. 7 дар хона дорад. дӯстони азиз, нархаш 1.5 миллион сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷей. занг зада пурсон шавед. ҳарду рақамҳо ватсап доранд. дӯстони азиз, боз хотир расон мекунем, ин ҳавлиам ҳавлии нав мебошад. тамошобинони гиромӣ, нав ба даст таъмир аст. ягон кас зиндагӣ кардагӣ нест. бо барқ ва об таъмир мебошад. таъмирашам бениҳоят зебо ва дар минтақаи хуб ҷойгир аст. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. ноҳияи синои шаҳри Душанбе. марҳамат тамошобинони азиз, 5 сотиқ замин, 7 дар хона дар Гипразем, 1.5 миллион сомонӣ. ҳавлии калон аст ва ҳавлии зебо мебошад. ва ба ҳамин авормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем то ки ба канали мо обуна шавед дар YouTube. ва агар шумо дар Федератсияи Русия қарор дошта бошед, метавонед канали Дом Тиҷейро дар YouTube тариқи VPN тамошо кунед. аз Play Market ё ин ки App Store VPN-ро скачат кунед. тариқи VPN-ро даргиронед. баъд аз он ҳам YouTube ҳам Instagram дар телефони шумо ба ҳазур кор мекунад. ё ин ки метавонед канали Дом Тиҷейро дар Telegram бе ягон VPN ба ҳазур тамошо кунед. мо дар Telegram чӣ хонае ки дар YouTube мепартоем, дар Telegram ҳам ҳамун видеошам ҳамашам мепартоем. дӯстони азиз, ссилкаи Telegram каналмон ҳам дар описанияи видео ҳаст, ҳам дар якум комментария закреплёнида мондагием. дӯстони азиз, барои ҳамин дароед ба Telegram каналмон обуна шавед, VPN-ро скачат кунед. агар VPN-ро нафаҳмед чӣ хел истифода бурдан даркор аст, дар комментария нависед. мо метавонем ба шумо ёд диҳем чӣ хел VPN-ро метавонед истифода баред, ё ин ки аз ягон рафиқатон пурсед, шояд ягон рафиқатон ба шумо ёд дода тавонад. барои ин ки VPN бениҳоят чизи хуб аст, чунки дар Федератсияи Россия аллакай Instagram-ро маҳкам кардагианд, Facebook-ро маҳкам кардагианд, YouTube-ро ҳозир суръаташро суст кардагианд. барои ҳамин камтар мушкил аст ба ҳамин сайтҳо дар Федератсияи Россия даромадан. агар хоҳед ба ҳамин сайтҳо даромадан ба ҳазур истифода бурдан, тариқи VPN фақат метавонед, ё ин ки ба Telegram канали мо обуна шавед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.